салому алайкум ба ҳама подписчикои канали Auto Tajikistan. Дар навори имрӯза зиёда аз 20 мошине ҳаст ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар як шумост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеои мо хабар. Як мошини фурӯшии BMW 3 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, кондитсионер кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 45 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 888 33 88 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. д мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 6500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 901 10 01 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. се мошини фурӯшимои Mercedes-Benz S-Class мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин хадавоюш, тонировкаш, документ ҳамаш 100%, занг занин бо савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 65 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 907 22 22 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар айнӣ, нархи мошин 36500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 933 36 00 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав, краска нав, чихол, кондитсионер люкс дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 29999 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 908 55 57 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, состоянии мошин навай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 38 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 936 36 35 39. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин техпаспорт дорад, 4 электропакет, кондитсионер кор мекунад, мотор 1.6 простой, дигар арзон намешавад. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров, нархи мошин 27500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 928 88 27 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz S-Class мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 2.3, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 55 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 939 01 95 95. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
наҳа мошини фурӯшимои ВАЗ 2114 мебошад, ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст состоянии мошин миёна. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 9500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 935 55 79 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад, ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст гази евро 4, мотори 1.6 16 клапана, баллонош соз, кондитсионер кор мекунад, салон тоза, чихол, магнитофон 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 39000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 918 94 89 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Hyundai Starex мебошад, ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 2 сӯзишвориш газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 36000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 907 18 08 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад, ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 32000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 906 99 10 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Opel Vectra A мебошад, ки соли бароришаш 1995, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар рӯдакӣ. нархи мошин 21500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 901 33 13 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Daewoo Leganze мебошад, ки соли бароришаш 1997, объеми мотор 0.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, боз арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 8000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 937 53 53 81. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад, ки соли барориш 1998, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст документош то охири сола боз арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 9200 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 888 82 53 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои ВАЗ 2112 мебошад, ки соли бароришаш 2001, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар рӯдакӣ. нархи мошин 15000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 904 15 11 95. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурӯшимои ВАЗ Priora мебошад, ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 27000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 901 43 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 18 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст состояниш соза, кондитсионер кор мекунад, 4 баллон навкадагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 988 96 09 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
19 мошини фурӯшимои Hyundai Matiz мебошад ки соли барои 6-1000 объёми мотор 1.0 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин беҳтарина, коробка автомат, расход надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 919 57 37 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 20 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли барои 6-2013, объёми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад. коробка 3 Америка моҳи апрел айвагон фуровардагӣ, кондитсионер кор мекунад, 4 баллон нав кардагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 98000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 984 01 0000. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 21 мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барои 6-1000, объёми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин гад, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18200 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 552 55 53 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.